дар ин шаб бурӯз табибон, табақаи ниёзманди ҷомеа ва афроди имконияташон маҳдуд мунтазам аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ дастгирӣ меёбанд. Аз ҳамин лиҳоз ба чунин ашхос пайваста аз тарафи соҳибкорони хайрхоҳу саховатпеша дасти кӯмак дароз карда мешавад. дар ин замина аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ ҳоҷӣ ҷӯрабек муҳибов дар марҳилаи аввал ба 120 нафар ниёзмандон кӯмаки моддӣ аз қабили орд, равған, шакар ва макарон расонида шуд. бояд қайд кард ки роҳандозии ин иқдоми неку хайрхоҳона аз тарафи ҳоҷӣ ҷӯрабек муҳибов дар моҳи шарифи рамазон саривақтӣ арзёбӣ гардида боиси хурсандӣ ва рӯҳбаландии сокинони маҳаллӣ мегардад. имрӯз хеле ки маълуме дар саросари дунё COVID-19 пайдо шудагиай, инчунин ҷумҳурии Тоҷикистон истисно аз ин мондагӣ нест. мо соҳибкорони шаҳри Турсунзода тасмим гирифтем ки барои дур набудан, яъне дар якҷоягӣ бо мардум, бо ҳукумату давлати миллат якҷоя шуда бар зидди ин вирус мубориза барем. мо ҳам аз фурсат истифода бурда худо ба шукр қариб 300 та либоси духтурӣ, як 15 000 ниқоб тайёр кардем. ҳаминам бо роҳи ёрдам барои соҳаи тандурустӣ ва мардумони камбизоат мана тақсим карда истодем. дар воқеъ имрӯзҳо аҳолии мамлакат ба дастгирии чунин афроди хайрхоҳу нексириш ниёз доранд ва соҳибкорони маҳаллӣ низ дар ин шабурӯз ба солимӣ ва ҳаёти осоиштаи ҷомеа бетараф набуда пайваста кӯмаки некбинонаи хешро ба оилаҳои камбизоат, афроди имконияташон маҳдуд мерасонанд. маврид ба зикр аст ки аз тарафи соҳибкор ҳоҷӣ ҷӯрабек муҳибов ба кормандони соҳаи тандурустии кишвар 300 адад либоси муҳофизатии тиббӣ ва 15 000 ниқоб кӯмак карда шуд ки маблағи умумии кӯмаки расонидашуда қариб 80 000 сомониро ташкил медиҳад. ба ғайр аз ин мана бо худо ба шукр мо тақсим кардем барои 120 оилаи ниёзманд ки иборат аз 5 орду шакар, биринҷи, равғану макарон тақсим карда истодем. бо худо хоҳад иншоалло бо ин шам тоида кадом ҷамоатҳо қати кори мо аслан ба ҳамон ҷамоатҳои деҳот аст, мо ниёзмандонро ба онҳо дасти кӯмак мекунем. ба ғайр аз корҳои хайри эҳсонкорӣ хай нақшҳои мактабҳоро хай худтон медонед, мактабҳо бунгоҳои тиббие ки дар ҳудуди ҳамин ҷумҳурӣ сохта истем, хусусан дар шаҳри Турсунзода қариб 6 мактаб мо имсол бояд ба истифода битем. худо хоҳад соли хониши навда як 3 мактаб ё 4 мактабша иншоалло ифтитоҳ мекунем. бояд тазаккур дод ки роҳандозии чунин иқдомҳои нек дар ин рӯзҳои барои тамоми ҷомеа мушкил аз сиёсати неку хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манша мегирад. ҳоҷӣ ҷӯрабек муҳибов низ дар пайравӣ ба ташаббусҳои некбинонаи пешвои муаззами миллат бобати дастгириву расонидани кӯмак ба аҳолии ниёзманд чораандешӣ намуда чунин иқдомҳои некро мунтазам дар доираи имконоти худ роҳандозӣ менамояд. ҳамзамон аз тарафи ин шахси хайрхоҳ боз ба 50 нафар кормандони соҳаи маориф ва афроди имконияташон маҳдуд кӯмаки моддӣ расонида мешавад. дар умум дар арафаи иди Саиди Фитр беш аз 170 нафар сокинони шаҳри Турсунзода дастгирӣ меёбанд.